салом дӯстони азиз, бародарои қадрдон ва нагуфтанамонад ки мо дӯсти азизмона, бародари қадрдонмона, парчамбардори миллатмона лоиқҷона бурдбориҳо дар саваб хоҳонем. чӣ қадр ки то ҳамин сола парчами миллата бардошт, номбардори миллат буд. яке аз стумои варзиши тоҷикистон ай. дуо мекунем даст ба дуо мебардорем бо кулли бародаро ки дар ҳамин бой дастболо бигардад. чӣ гуфтани резю? номи тоҷикро ба ҳар мулку диёр бо далерӣ менамои интишор. парчами тоҷик болои сарат парфишонӣ мекунад аз ифтихор. тоҷикистон ба пеш, ба пеш, ба пеш. ана дӯстони азиз, ба кулли ҳамватанон ва ғарибони дар шаҳри Москва буда ба шумо тавсия метавом ширкати Муҳиддина марҳамат ина рақамошон WhatsApp доранд, марҳамат занг бизанен. офисшон дар метро водни стадион ай. офисшон марҳамат кунем бародаро. албатта мошинаҳои наву замонавӣ дар хизмати шумо ай. марҳамат танҳо шумо занг задан барои гузаштани сарҳад дар хизмати шумо ширкати Муҳиддин. боқӣ сарбаланду хонобод бошед, ҳама вақт ҷебакотон пури пул бошад. зинда бошед.